Ассалом духтарако созен назен саломати хуба нигоҳ кунен. Ҷои апаи латифа омадагием духтаро нигоҳ кунен. Ҳамқа халатҳои хушрӯ, куртои фасон ҳамаи ҳаминоро акция эълон кардагиан. Марамад ҳозир нишонтон метиҳем якта ба якта нархош кати ҳамаша мефаҳмонем. Бинен чӣ хубуракҳои хушрӯ бисёр доранд. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза сеюм қатора ҷои апаи латифа. Марамад ман рақамашонам мемонам дар рӯи экран. Каседа дастафка дар курай бинависен дар равакак шумода дастафка мекунанд. Мана ире бинен инаи халатҳошон фасон, двойкаҳошон хушрӯ, хулас буракашон ҳамаш фасонакай. Ва духтаро ире бинен чӣ хушрӯвай. Ҷои апаи латифа даем нигоҳ кунен. Анами намуд моделҳои фасона ино ҳамаш пашифои Туркия на аҷоиб хушрӯ. Нархошона чанд каден? 280 сомон. Ина акция эълон кардагиан 280 сомон. Духтаро каседа дар курай беҳад модели хушрӯчай маҳқултон мешава. Марамад муроҷиат кунен дар равакак дастафкатон мекунанд. Римишок дора хоҳен римент кати мепӯшен хоҳен бе римент. Размеро чӣ хелай? Ай 46 то 56. Ай 46 то 56 размер аст. Марамад метавонен интихоб кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза сеюм қатор ҷои апаи латифа. Ино як расветка дорада? Як расветка дорад духтаро. Ва ире бинен қафош чӣ хушрӯ. Ба ин тикишвай доштай диден нигин доштай. Хулоса беҳад моделаки фасон дар 280 сомон дар ҷои апаи латифа. Двойкачаи фасон омадай духтаро нигоҳ кунен. Материалш аҷоибот будай. Марамад дар ҷои апаи латифа ҳамаи цветош аст. Шумо нависен бо суратошам мепартоянд тона маҳқултон мешава. Баҳорпӯшакай ҳамқа фасонакай материалш сабукак юбкаша бинен васеи хушрӯвай размеро ҳамаш ҳаст. Марамад каседа дар курай чанд сумай? 250 сомон дар ҷои апаи латифа. Я бор қафотам нишонте. Ина нигоҳ кунед қафошка чӣ хушрӯвай. Пушташ удлинёнияй диден чӣ модел фасончаяй. Хулоса 250 сомонай духтаро бурд мекунен. Марамад метавонен дархост кунен дар равакак дастафкатон мекунанд. ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза сеюм қатор ҷои апаи латифат. Рақамашон ҳаст. Барои маълумоти бештар марамад муроҷиат кунен. Ва духтаро нигоҳ кунен копия люксои халатҳои фасони туркӣ биромадай. Нигоҳ кунен акция эълон кардагиан 280 сомон буда 200 сомон кардагиан. Почаш катияй духтаро и то зонуай дарӯзиш. Марамад ина каседа дар курай бинен чандта расветкаш астам хушрӯ 200 сомон дар ҷои апаи латифа. Духтаро инчунин медонен касе дарозоша мехоҳад дарозошам ҳастай копия люксое ки ҳастанд ку 1000 сомонаи Туркия. Ана ваям мисол копия люкс кардагиан дарозшам 200 сомонай. Дароз 200 сомон метиҳанд дарозшам. Дарозаш бепочаай. Айнаи двойкош бошад диден поча доракам бинен чӣ хушрӯчаянд. Марамад ҳамаш копия люксои туркӣ. Духтарако каседа дар курай ҳатман пеши апаи латифа биёен. Омада наметонен нависен дастафкатон мекунанд. арӯсако шумода беҳтарин вариантай. Марамад метонен дархост кунен новинкаи фасон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза сеюм қатор ҷои апаи латифа. Мана чанд расветка дора расветкаҳои фасони хушрӯ. Шашта фасон. Хулас дарозоша нависен суратоша мепартоянд. ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Духтаро нигоҳ кунен чӣ модели фасони хушрӯ дар ҷои апаи латифа омадай. аҷоибот то 56 размер астай. Версачи новинка марҳамат копия люкси Туркияй. Каседа дар кора нигоҳ кунед пуштош кати ҳамаш сангчадор беҳад хушрӯ гребонша бинен чӣ фасончаяй. Хулоса то 56 размер ҳастай. Беҳтарин вариантай. Марамад метавонен биёен 350 сомонӣ буд ҳозир акцияда 280 сомон шудагия. Дастафка доранд. Касе омада наметавонад нависен дастафка доранд. Духтаро нигоҳ кунен и халати дарозшая то замин худаш тоқай. Ана бо двойкаям доранд. Ана ино двойкош диден брукошон катиян капшон дорак. И чанд пулай? Бе капшоншам аст. Иёш 250 диден и дарозош 280. Мана ин моделош бошад двойкош 250 сомон почошам сангчадорай. Хоҳен капшонкадор хоҳен бе капшон метонен омада харидорӣ кунен ё ки нависен дастафкатон мекунанд. Хушрӯ дидена универсальняй. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза сеюм қатор ҷои апаи латифа духтаро маҳқултон мешава ҳатман омада бинен.
ира бинен охи духтаро бовар кунен ҳар рӯзе новинкаҳои фасон меброя. Ина боз як модели хушрӯи бад дар ҷои апаи латифа омадагиай Луи Виттон нигоҳ куненда чанд расветка дора. материалаш натуралкаяй. акция рафтестай 350 сомонай бо арзон мешада. ма рақамашонам мемонам. марамат каседа дар кораи духтаро ё то 58 размер дора. пӯшчам сангча дора кай духтаро марамат метавонен дархост кунен. мешава ранги халат пӯшӣ мешава ранги кирта пӯшӣ. бинен чӣ қадar хушрӯй варианташ. хулоса бозори Корвон тарафи тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 3-ум қатор ҷои апаи латифа. тамошо бино нигоҳ кунен. инаи савзи талхабаргшам аҷоиботай. диден чӣ қадar хушрӯчай. мана марамат метавонен дархост кунен. анаи цветчам хушрӯ фисташкови. хулас тамошо бино расветкош бисёрай. шумо нависен бо ҳамаша расмоша равон мекунан. ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен доставкатон мекунан. ё биёен аи пеш пӯшен бинен хитон. духтарако нигоҳ кунен ҳамин модел даётон астай. да натону будко ҳози бинен дар анамихел тигровкаи натуралка омадаям қа хушрӯ ҳамаи цветош ҳастай. шумо бинависен суратошам мепартоянд маҳқултон мешава. бовар кунен ҳам қа хушрӯи материал блеск дора. стилшам фасонакай охиранги унамо дубайски 1200 сомонояй. марамат каседа дар кор духтаро ҳатман ҷои апаи латифа биёен. бозори Корвон тарафи тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 3-ум қатор. баъд медонен дар ҷои апаи латифа инчунин анахе киртои фасон халато бисёр омадагиай. ҳозиямаша нишон метим арзон шудагиан. и тигро чандай? Ёро озир 300 сомон кадагим скидка. ана ино 300 сомон шудаги. аи тананги чанд сомай? 280 сомон акция. 280 сомон акция. тамошо бино расветкош да гап нест. ҳам қа расветкои хушрӯ дора. шумо бинависен суратошам мепартоянд. ана баъд инаи моделора чанд каден? Инам 280. ва тамошо бино даётон астен 400 сомона модел буд 280 сомон кардагиан. ба хотири кушода шавии магазини нави апаи латифа. марамат инаи цветчам ҳастай. 400-450 сомон буд ҳози 280 сомон шудай. метавонен дархост кунен дар авакак доставкатон мекунан ё ки биёен аз наздик бинен духтаро. инаи моделшам хушрӯай. и чанд пулай? 250 кадагим акция. диден духтаро чӣ қадar нархора дастрас кардагиан. 250 сомон ин моделш. ана баъдан инаи хеле куртоҳо ҳастай балишмерка ана ё натуралкаи балишмеркаам қа хушрӯай ранги бархат метова. ира бинен то 64 размер будай духтаро бо расветкош да гап нест. беҳад расветкачиҳои хушрӯ дора. 200 чандаи? ино 320 сомон. тамошо бино ина. ина диден то 300 сомона арзон карда метиан. диден чӣ қадar варианти хушрӯчай. 300 сомон. ана баъд инаи модело чандай? ина ёям натуралкаи духтаро бинен. ёям хушрӯ. мана инаи 300 сомон. ё чи? инаи моделоям 300 сомони. материалоша бинен ранги королевски бархтай қаблески хушрӯ дора. баъд расветка бисёр доранд. тамошо бино шумо нависен суратошам мепартоен. ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. агар омаданӣ бошен духтаро биёен. лекин агар имконияти омадан надорен нависен дар равакагами хоҳар шумода доставка мекунад. ира бинен охе чӣ қадar хушрӯ фасонак. бисёриҳо мепурсанд размерои балишмерка. ина биёен апаи латифа ҳама намуди либосошона ҳам размери майда ҳам размери калон овардагай. инаи моделоям хушрӯан. ё чанд пулан? Ино 300 сомон акция. Ино 250 сомони ҳамаи рангош кати акция. ина вай 250 и 300 сомон. инаи тигр чанд сомон қа хушрӯай? 250 сомон. 150 сомон. ҳама скидка боро. хулоса дӯстони азиз ҳатман биён. анаи моделам хушрӯай. и чанд пулай? то 6 размер будай 300 сомон. хулоса чизе ки дидестен духтарако шумо бинависед аз ҳамин модело аз ҳамаш беҳад расветкаҳои хушрӯ бисёр доранд. ба ҳазур расмошона тамошо карда интихоб кунен доставкатон мекунанд. ана арӯсакҳои хушрӯ духтаракҳои азиз нигоҳ кунен чӣ қадar халатҳои фасон омадай дар ҷои апаи ҳанифа латифа. дар ҷои апаи латифа нигоҳ кунен. рақамашона ман мемонам дар рӯи экран. доставка дар кор бошад нависен доставкатон мекунанд. ино двоикаянд духтаро ҳамаш брукошон кати биненда узорҳои хушрӯе доранд ки ҳамашон 200 сомони акция шудагай. 200 сомон сангчои оригинал доранд. беҳад фасонакан. копия люксҳои дубай анамо 800-900 сома халатора копия люкс шай. марамат каседа дар кораи ҷои апаи латифа биёен. бозори Корвон тарафи тилобозор байни
ҳафтуму ҳаштум дарвоза сеюм қатор. Нигоҳ кунед духтаро чӣ хел расветка чӯш хушрӯвай. Мана 200 сомония, ҳамаш 200 сомония. 200 сомония, ино 250 сомон. Ана ин модел 250 сомон ай диден гулчадорро. Инам чанд расветка? Айваям расветка ошаст. Шумо бинависем бо суратоша мепартоян ба ҳазур тамошо кунед. Мана бинен чӣ хел моделакои хушрӯ. Баъд ана и хушрӯа ира бинен духтаро двойкачаи фасон ира халат бад нам мешава хонада пушӣ. Мисол ина двойка бад нам мепушем. Фасона чанд пулаи? 250 сомон скидка. Ина акция кардагиян 250 сомон. Дига цветчам астай духтаро расветкош расветкои хушрӯай. Марамат шумо нависем бо расмоша мепартоян тамошо кунед. маҳқултон мешава. Ира бинен вай цветча бинен чӣ хел хушрӯай. Ай босиёшам астай духтаро 4 расветкаи фасон дора. Марамат иша ишта хушрӯ иша ишта хушрӯ. Интихоб кунен. Дара ва как доставкатон мекунанд. ёки биен аз наздик бинен духтаро. Баъд ино чиян двойкаян? Ино двойка акцияшон кардем 150 сомон кати почаш. Диден чӣ хел хушрӯ духтаро. Аксияш дай двойкачаи фасон 150 сомон то 56 размер ҳастай. Ай халату то чандай туш аста? Размерошон то Ҳо. 54. Та то 54 а? И то 56. Уш то 56 диден. Это двоечка. Ай ё чанд пулан? Ино 200 сомон скидка шон. Ина диден духтаро. 200 сомон на цветоша бинен да. Болода бинен гарчицашам астай. Хулоса нависен расмоша мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен маъқултон мешавад. аксияи болопӯшои фасон дар ҷои апаи латифа тамошо бинен нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯан. Анам жимпирои фасони хушрӯ то 62 размер ҳастай 300 сомонӣ кардагиян анами дарозоша. Ира нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯ 300 сомон. Марҳамат касседа дар кораи ҳатман биёен пеши апаи латифа. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза сеюм қатор. Анай калтооша бошад 200 сомон а? Ана инош бошад аксияшдаги 200 сомонӣ. Марамат касседа дар кораи духтарако биёен аз наздик бо бинен боварӣ дору маъқултон мешава. нигоҳ кунен. Ира бинен чӣ хел хушрӯай. ё 200 сомон. Яъне пӯшидагишон ана вайиш боша 300 сомонӣ дарози хушрӯ. Безрукавкашам буда и чанд пулай? Ино 280. 280 сомон. Диден духтаро чӣ хел хушрӯ то 60 размер астай 280 сомон. Марҳамат кирта дар кораитона хала дар корай двойка дар кор ҳатман пеши апаи латифа омада ай пеш бинен. И модела бинен духтаро чӣ хел хушрӯай. Марҳамат ина касседа дар корай бо кори дастӣ доштай. Диден чӣ хел хушрӯча. Нархошон чандиян инора? 250 сомон скидка. аксияшдаги 250 сомонӣ маъқултон меша. Капишон дора. Марамат беҳад фасончаяй дар ҷои апаи латифа. Марамат касседа дар кораи духтаро кисаям доштай. Биёен аз наздик бо бинен боварӣ дорум ки маъқултон мешава. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза сеюм қатор ҷои апаи латифа. Инчунин духтаро инаи модела бинен расветкош качам қа модели фасоне астай ки расветка бисёр дорад. Духтаро нависен сураташа мепартоян. Ира чанд кардагиен? 300 сомон акция. Ина 300 сомон. Тамошо бинен материалаш натуралкаи тиграй ҳамқа хушрӯай танада 300 сомон. Марамат бо биёен аз наздик бинен боварӣ дорум ки маъқултон меша. Инаи цветчам цвети фасони хушрӯ. Баъд ванклифтои фасон овардагиян панчош тозая. Ира бинен чӣ хел хушрӯ. Ай чанд та расветкаяй. Марамат метавонен аз наздик омада бо хитон бинен. Сиёҳш астай, ина хел вайш астай, кирпич астай. Хулас беҳад хушрӯчаян. ё чанд пулаи ванклифто? 280 сомон. Марамат киртаи хушрӯ дар кортон боша ҳатман биёен ҷои апаи латифа. Ана баъд инаи тройкачаша бинен чӣ хел фасонай. И чанд пулай? Ино 350. Ина тройка 350 сомон. Ина касседа дар кораи духтаро стилиш хушрӯ фасон. Марамат нархи беҳтарин 350 сомон бо арзон мешава. бори дигар такрор мекунем. ин навор аз бозори Корвонай тарафи Тилобозор байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза сеюм қатор. Марамат омада аз наздик бинен.